16 апрели соли 2020 ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус 20 000 адад тестҳои санҷишӣ барои муайян кардани вируси COVID-19, 10 адад таҷҳизоти нафасдиҳии сунъӣ барои шушҳо (IVL) ва 500 маҷмӯи либосҳои махсуси тиббӣ тақдим гардид, ки ҳаҷми кӯмаки расонидашуда ба зиёда аз 5 миллион сомонӣ баробар аст. Ширкати Тоҷик гидроэлектромонтаж тасмим гирифтааст, ки ояндаи наздик боз беш аз 20 адад таҷҳизоти сунъии нафаскашӣ барои шушҳо (IVL)ро аз корхонаҳои маъруфи ҷаҳонӣ дастрас намуда ба муассисаҳои тандурустии шаҳри Душанбе тақдим намояд. ин иқдом бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи тадбирҳо оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 сурат гирифта, ин кӯмак дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва эҳсонкорӣ аз ҷониби ширкати ТГМ Тоҷик гидроэлектромонтажи ҷумҳурии Тоҷикистон расонида шуд. хурсандиовар аст, ки имрӯз бисёр вазорату идораҳо дар якҷоягӣ баҳри пешгирии интиқоли ин вирус ба ҷумҳурии Тоҷикистон корбарӣ карда истоданд ва имрӯза ману шумо шоҳид ҳастем, ки ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва баҳри иҷроиши ин нақшаи чорабиниҳои мукаммал ва инчунин тибқи супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иқдом гирифтанд, ки аз ҷумҳурии халқии Хитой ба маблағи беш аз 5 миллион сомонӣ таҷҳизотҳои зарурӣ ва маводҳои заруриро ба соҳаи тандурустӣ тақдим намояд. дар ҷароини тақдими таҷҳизоти тиббӣ намояндагони ширкат иттилоъ доданд, ки тестҳои мазкур ба тамоми беморхонаҳои шаҳри Душанбе тақсим карда мешаванд. онҳо барои зуд ташхис кардани вирус, дар инзивоқ қарор додани шахсони мубтало ба он ва пешгирӣ аз паҳншавии вирус пешбинӣ шуданд. тазаккур бояд дод, ки ширкати Тоҷик гидроэлектромонтаж бо пайравӣ аз иқдомҳои хайру эҳсонкории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасмим гирифтааст, ки оянда низ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва садоқат ба арзишҳои умумии инсонӣ чунин ташаббусҳои башардӯстонаро идома диҳад. баҳри пешгирии интиқол ва паҳншавии ин беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусус пешвои муаззами миллат ва ҳамзамон дар пойтахти кишвар аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ба хусус раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тамоми тадбирҳо, тамоми чораҳо роҳандозӣ шуданд, то ин ки мардуми кишвари мо, сокинони пойтахт ва тамоми кишвари маҳбубамон солиму бардаму бегазан бошанд. ман миннатдории бепоёни худро аз номи тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ ва пеш аз ҳама ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба роҳбарияти ин ширкат расониданиям. дар Тоҷикистон то имрӯз сироятёбӣ аз коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, вале дар ин сам набояд фориғболӣ кард. зимнан масъулини соҳаҳои дахлдор чораҳои пешгирикунандаи вуруди ин вирусро ба мамлакат пурзур менамоянд. хоҳиши табибон аз аҳолии кишвар он аст, ки гигиенаи шахсиро риоя кунанд. мо кормандони соҳаи тандурустии пойтахт миннатдории худро ба роҳбарияти шаҳри Душанбе ба ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж мерасонем, ки имрӯз як қатор маводҳои ташхисӣ ва таҷҳизотҳои тиббӣ ворид гаштанд барои муайян ва ташхис намудани вируси нави коронавирус. айни замон дар муассисаҳои соҳаи тандурустии шаҳр ҳамаи шароитҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуданд барои пешгирӣ ва ташхис намудани ин навъи вирус. аз он ҷумла дар муассисаҳои тандурустӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ ба роҳ монда шуданд ва мақсади асосии мо ба мардум ва он нафароне ки муроҷиат мекунанд фаҳмонда додани аломатҳои ин вирус, пешгирӣ ва чӣ гуна ҳолатҳое ки ба мисоли шустани даст ё ки бохабар буданд аз аломатҳои аввалини ин сироят дар байни мардум фаҳмонида гузаронида мешавад. бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зидди эпидемикӣ ҷиҳати пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти коронавирус дар Тоҷикистон бо дастури бевоситаи сарвари давлат ситӯди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ таъсис дода шудааст. новобаста ба он, ки то имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон вируси мазкур ба қайд гирифта нашудааст, вале чораҳои пешгирии он бояд рӯз то рӯз пурзур карда шавад.